لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. влоги имрӯзамона аз хӯроки абед тайёр кардан сар мекунем. имрӯза хӯрокмон дар абед оши палав мешад. дӯстони азиз, влога то охирша тамошо кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. дар охири влог музика мемонам ба шумо тамошои бофароғат. хӯроки мо тайёр шуд. ана ҳамин хиёл омад оши палави мо. ба мо иштиёи таом кадоме хӯрдеса ба ва ё ҳам иштиёи таом. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастен ки канали мо пеш меравад, ҳамаш ба дастгирии шумо. касоне ки обуна шудагӣ нестай, обуна шавем, подписатсия кунен, лайку комментария монен дар видеоҳои мо. хайр, дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.